салому алайкум ба ҳамаи тамошобинони ютуб, ба ҳамаи мухлисони гӯштин. Мехоҳам ки ба саҳми шумо бирасонам. Хулосаи гап, пагоҳ яъне ки рӯзи 8 март гӯштини калон эълон карда буданд. Ҳатто Ӯзбекистон хабар дошт, тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дошт ки дар ноҳияи Ҷиликӯл яъне Дӯстӣ дар Гаравтӣ гӯштини калон мешид. Шоҳуҷоиза 2 автомобил буд ва бо дигар намуд тӯҳфаҳо бисёр буд. Ба ҳамин хотир аз сабаби падарналати коронавирус ҳамин гӯштина манъ карданд. Барои ҳамин маънои ӯра надорад ки соли 2020 гӯштин намешава. Мешава иншоаллоҳ ки чӣ қадар ки шумо медонед маршировкаҳо ва дигар чизорам 1-2 рӯзи муваққатӣ манъ кардаганд. Масалан маршировкаҳое ки дар шаҳри Душанбе мегузашт тайёрӣ ба ҷашни Наврӯз ора манъ кардаганд. Ҳатто масҷидҳое ки шумораи бисёри одамо масҷидҳоамра манъ кардаганд. 1-2 рӯзи муваққатӣ аст. иншоаллоҳ ки барои пешгирӣ аз сироят ёфтани коронавирус аст. Шукронаи Аллоҳ ки дар Тоҷикистон ҳозир ягон инсон ба ҳамин вирус гирифтор наштад. Лекин иншоаллоҳ мумкин ки ҳафтаи оянда бо ҳамин гӯштина монанд ва мо дар куҷое ки мисол гӯштин шид дар ҳамин Тоҷикистон иншоаллоҳ ки барои шумо ба навор гирифта нишон медиҳем. Ба ҳамин хотир ай гӯштин ҳама хабардор буд, шояд пагаҳ гӯштин нагирифта биёянд. Ба ҳамин хотир ҳамин видеоро кардаистам ки агар касе ки мисол медонист ки гӯштин буданша саргардон нашен, гӯштин отменить шид. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. иншоаллоҳ ки дар ватан ҳамин проблемаҳо ҳал шид. гӯштино ки сар шид, гӯштино ки дар ҳамин ҷумҳурӣ иҷозат доданд, дар куҷое ки гӯштин шид, иншоаллоҳ худованд розӣ боша, мо рафта ба навор мегирем. боқӣ дар амони худо бошед то видеои оянда.